دوستانی عزیز سلام و درودی به پایان. کسایی که ما در اینستاگرام تماشا میکنن، در یوتیوب تماشا میکنن، یک نوار میپرتایم و رکلام میباشد، رکلامای авиакасаи мо дар канали фикри шумо. илтимос дӯстои азиз дастгирӣ кунед ва як комментари хуб нависед. комментари шумо аз 100 лайк гузашт, навори мо аз 2000 просмотр гузашт ва навори мо ҳам аз 100 лайк зиёд шавад. комментари беҳтарин соҳиби 1000 рубле мешавад. хо дар тоҷикистон, хо дар федератсияи Россия аст, дар куҷое бошад, ба номаш 1000 рубле равон мекунем. салому алейкум тамошобинони гиромӣ. имрӯз чандама 16 декабри ҳаме айхирсанди фуромӯш кардам. хай ном мара медонед, ном ман зоира ва ман канал ташкил кардам барои дастгирии муҳоҷирон ки ҳамин соҳиби касб шаванд, касби экскаваторчикӣ, ҳамин корои вазмин бубурӯянд, корои тенҷ гузаранд. хай мо ҳамин имрӯз дар рӯзи хирсандӣ нигоҳ кунед, ҳамин ҳамашон ҳамин акамон ин одамо аввал нашинохтам, баъд шинохтам, баъд гуфтам ки э рост мегӯям, акам ҳамун экскаваторчика ина бародару ина ана билета мо ай канали Ҳусейнҷон харидем. ҳамин ҳамватани худмон ҳами Екатеринбургда блогера, номерои телефонша қатъи силкаи каналаш мемонам тайя мечида. описание видеода марама будруем, каналша подписаться кунем, билет дар кӯша ай любой точка зам мезани, бо билет возврат хати ай. ҳамин хеле гарантиш хати, ҳамин одам чӣ мекунад арзон. ана хайр мо ака насикамша худо розӣ шавад, мо Тоҷикистон сафар дорем. ая сол гузаштем, хай худоро шукр хеле меём ба қувват шикор кардем. ана хай бо драбара сёмка кард, чикана нишон дода меда. номерои телефони ман 8921 908 0748. ман худам дар Тоҷикистонам бошам, дастам шумо да мерасад, иншолло ман шумо дастгирӣ мекунам. ман чӣ хел дар ҷангал кор мекардам, ҳамун хел кор дар Тоҷикистон мекунам. через WhatsApp шуморо ман мактаб равон мекунам, шумо мерен дар шаҳри Псков соҳиби права мешавед. баъд як права гирифтан ба связда мебурем, ман иншолло бо шуморо дастгирӣ мекунам, стажировка бо ҷои кор ёрдам метавад. ака ҳамин хеле бародарҷоно, ҳай рафтем давом метавем видеоро. акҷо мешавед шумо канали маро тамошо мекунед. ина подписчики ман айкулов буда. айкулов акҷош мешавад? ай ҷигари кулов буда гуфти аввача. ана бародармон аби ҳая салом бугу мардуми. айла акҷо мешавад? ай душанбе. ин акам ай душанбе буда. хай мо ай наҳояи вақшем. хай намо рафтесем, иншолло як гап мешавада, иншолло мо ина марама гуфти ҳамун гапҳо таъриф нашавад. мо ҳаме ман шахсан ман Россия меём дамгирӣ. агар бовар накунем бидонед ҳамин канала бинед ман чӣ хел моҳӣ мекунам, чӣ хел кор мекунам. рӯзиш мешавад ки ман трактор заводӣ намекунам, барои чӣ? барои ки кор суст аст. ҳамун экскаватор хати ҳам як 8 мезанам метавонам, як рӯза 2 соат мумкин кор кунам тамом. бо ҳамҷода барф борон ҳамун урусо граждани Россиян дар берун кор мекунам. ман ки дигар ягон урусам фарзан дар кор намезанам, просто барои шумо мегӯм да. порко хай ҳамин худованд насиб мода буда ҳамин Россия омада. биёфта як ҷои гарм дар тен ҷо ку ту соҳиби чӣ мешавад? ҷои гарм мешавад, ҷои кашти хуб мешавад. ҳамин экскаваторчик мешавад. ту правара пулша правара дар мактаб мерам меспори касада. чӣ хел ам бачаҳо видео мекунам, ман намерам мактаб, ман ягон сайдиш қабдар мактаб намебарам, правашам наметавонам, мактаб метавонам. ту ай гостехназо правара мегирӣ, правата хел имзо мекунӣ, айти ягон мактаб баҷо намекунам. марҳамат бародар. хай настроен дар ҷо шайда дар паноҳи Аллоҳ бошен. то видеои оянда оли дар блог презентация кунем, бо давомша сёмка мекунем. погнали. ассалому алайкум ҳамватанои азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. мо низ хуб ҳастем. дӯстои азиз, канали фикри шумо, дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. имрӯз баҳри шумо дӯстои азиз авиакасаро ки авиакаси худмон аст, боварӣ аст. дӯстои азиз, бародаро чанд қадар рафта омадан медонанд. моя номерои аки Алишер дар зери навор мешавад. дӯстои азиз, телефон кунед, интересация кунед аз Тоҷикистон, аз
минтақаҳои мисол Россия кадом шаҳре бошед, Екатеринбург, Москва, Санкт-Петербург, дар кадом ҷое ки бошед телефон кунед, мо электронни билета шумо ба менависем, нарху навои билета интересация кунед, иншоалло барои шумо билетҳои арзон мекунем. аз номи канали мо бо гап занед, фикри шумо подписчики мо бошед, бо иншоалло арзонтар мешавад. дӯстои азиз, дастгирия фаромӯш накунед, дастгирии шумо пешравии мо, навора поделиться кунед, лайкҳоя дариқ надоред. дӯстои азиз, иншоалло канали фикри шумо дар хизмати шумо ҳастем. агар ягон реклама доред, ягон идея доред, дар зери комментария нависед. худо хоҳад, мо дар хизмати шумо ҳастем. дӯстои азиз, боқӣ дар амони алло бошед, дуогӯи мо бошед, дуогӯи ватан модар бошед. ассалому алайкум.